ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷ. Нои ман Шаҳром. имрӯз 25 июли соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 170 сомониву 50 дирам бо қурби интиқоли маблағам ҳамин гуна мебошад ва имрӯз пешкаши шумо 18 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаштон мегардад хонаҳои фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 40 000 сомонӣ, 53 000 сомонӣ ва 60 000 сомонӣ. инчунин квартираҳои фурӯшӣ дар навастройкаи шаҳри Душанбе ки ипотекаи бефоизам метиҳанд ва дигар хонаҳои фурӯшии срочнӣ ва арзон аз шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хуб аз даст натиҳед. дар имрӯза навормон вариантҳои хуб бисёр ҳастанд. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хели хона ва аз куҷо шумо дар корай. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди театри ҷавонон, яъне молодёжный театр. се хонага мебошад бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 11 ошона ибора мебошад. дуюм ошона бениҳоят ошонаи хуб аст дӯстони азиз. таъмири хона замонавӣ мебошад, аз рӯи суратҳоям маълум аст. об ва барқ умуман мушкилӣ нест. дар наздикии хона садик ва мактаби 28 аст. нархаш бошад 600 000 сомонӣ. агар харидори аниқ бошад, боз савдо мекунем, мегӯяд соҳибаш, бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархи хона рақамҳои соҳибаш навистагиай. аз номи канали Домтиҷ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дӯстони азиз, офтобрӯя тарафҳои чорсуда мебошад. 15 сотиқ замин мебошад. ду дар хона мубайнда коридор, болош нопӯшонда. нархаш бошад ҳамагӣ 40 000 сомонӣ мебошад дӯстони азиз. боз савдо мешавад, срочна фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. рақамҳое ки охирашон 69 мебошанд. соҳиби ҳавлӣ зарурай, барои ҳамин мефурӯшад. нархи хона чӣ хеле гуфтем, боз савдо мешавад. қарибии ҳавлӣ да ягон тақрибан 50 метр беморхона ва мактаб аст, мегӯяд соҳибаш. барқ ҳама вақта алиша мешавад бо маршруткаи спринтер болои пул ва бо хона дар ноҳияи Данғара, яъне бо хонаи заминӣ дар ноҳияи Данғара иваз ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домтиҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. аз ноҳияи Данғара боз як хонаи дигар аст. хонаи рақами 12 мебошад. нархаш бениҳоят арзон аст дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ 3.5 сотиқ замин, гирдиш девори баланд, хати махкам мебошад. дарвозаи калон дорад. ду хона, якташ 4x4 ва дигараш 5x4. коридор, ҳамом дар дарун. болои хона маналитаи фундаменти як хонаи 3x5 рехтагӣ тахпур кардагӣ. ҳоҷатхона ва як бинои иловагии дигар дар ҳавлӣ мебошад. боз дарахтони мевадиҳанда ва ниҳоли 5 намуд ангур шинондагӣ, агарот сабз, об ва барқ доимӣ. агар кадоме харад, дар оянда метавонад дуюм ошонашам бардорад. соҳиби хона беҳад зарур мондагианд, барои ҳамин хонаро мефурӯшанд. нархаш бошад 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 9524 мебошанд, лекин саршавишон 919. имо WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҷойгир аз дар деҳаи Сангтуда, ҷамоати Гулистон, ноҳияи Рӯдакӣ. ва дӯстони азиз, аксарияти мардуме ки хонаашро ба савдо мемонанд, зарур мондагианд. срочна маблағ лозим аст, барои он ки ягон хел проблема, ягон хел мушкилӣ дар зиндагишон пайдо мешавад. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ҳамин наворҳомона шукри худо чанд ҳазор нафар тамошо мекунад. ҳамаатон каме ҳам бошад як дуо кунед дар намозотон ё ки просто ягон хешинину як дуо кунед дар ҳаққи ҳамин одамо ки мушкилишон аз байн раваду зиндагишон осонтар гардад. хонаҳои фурӯшӣ, аниқтараш квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ширкати сохтмонии Хайр сохтмон мебошад. доми 11 этажа мешавад. айни ҳол котлована канда тамом кардан. якум қабати бетона мерезанд. дом дар ипподром ҷойгир аст.
як хонага бо масоҳати 53 ва 64 квадрат дорад, ду хонага бо масоҳати 78 ва 86 квадрат ва се хонага бо масоҳати 112 ва 114 квадрат. нархномаш чӣ гуна аст дӯстони азиз? аз дуюм то ҳаштум ошона 1 метри квадратиш $550 мебошад, аз нуҳум то 11 ошона 1 метри квадратӣ $500 мебошад. инчунин ипотека ҳам ҳаст, яъне кредит ҳам метиҳанд, кредити бефоиз то 36 моҳа, яъне то 3 сола, танҳо бо пешпардохти 30%. яъне мисол дӯстони азиз, агар 53 квадрата $500 ҳисоб кунем, $26500 мехалтад. инчунин 30% аз ҳамин маблағ $7950 мебошад. ҳамин маблағро шумо пеш пардохт мекунед, боқимонда маблағашро $18550 ба муҳлати 36 моҳ меспорен. ҳар моҳ 515 тақрибан $516 мехалтад дӯстони азиз. нарх тағйир наёбанда ҳаст дӯстони азиз. офисшон дар Правсоюз ҷойгир аст, ноҳияи Сино, хиёбони 50. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, WhatsApp ҳам доранд, ба ҳазур метавонед ё ки дар WhatsApp муроҷиат кунед ё ки примои офисшон равен, қатишон маслиҳат кунед, якбора рафта доман бинед дӯстони азиз. нархномаашро гуфтем, квадратураро гуфтем. барои маълумоти бештар занг зада аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 4 фундаментош рехтагияи куловоти якум дар ҷойгир аст. срочна фурӯш мебошад. 5 сотиқ замин дорад. ҳуҷҷатош 100% нархаш бошад 53000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. имо доранд, рақамҳои тоҷикистоншам ҳаст дӯстони азиз. марҳамат. ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки охирашон 7888 мебошанд, имо WhatsApp доранд, дастишонам кор мекунад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне номи пештараш Московский мебошад, район дар дохил мешавад. хона назди молбозори нав, кӯчаи Ваҳдат. 6 сотиқ замин, 5 дар хона, 4таш бо ремонт мебошад, 1таш ремонт, яъне таъмир надорад. ҳавлиҳо ҳама семент кардагӣ, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, боз барак ҳам дорад. ошхона, яъне кухни, баня, чакдонхона, ҳезмхона ва ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. нархаш бошад ҳамагӣ 255000 сомонӣ. боз маслиҳат мекунем баъди дидани хонаҳо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада барои маълумоти бештар пурсон шавед, ё ки боз беҳтар мешавад омада аз пеши хонаро дида савдо кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар 9 километр наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно дар ҷойгир аст. 5 сотиқ замин, 2 этажа мебошад, проекти туркӣ, 8 дар хона, 2 ванна туалет, кухня, яъне ошхона дар даруни хона мебошад, барқи шаҳрӣ, обам шаҳрӣ мебошад, 1 таххона, яъне подвал дорад, 1 ҳоҷатхона дар берун. хонаи нопурра, нархаш $55000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом Тиҷей танҳо бо қурби давлат, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмидан. боз ягон савол бошад, марҳамат, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст дӯстони азиз. боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем ки кришаш андулинаи байни этажош 21 дона плитка мондагиаи монолитӣ нестай, дароза дорад, гирди ҳавлӣ ба пуррагӣ маҳкам мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафи дуюм Советский, пеши медколлеҷи Дӯстӣ дар ҷойгир аст дӯстони азиз. 3 сотиқ замин мебошад, 5 дар хона дорад, 1 кухня, яъне ошхона, ҳоҷатхона ва ҳамом алоҳида мебошанд, таххонаам дорад, ҳавз, яъне бассейнам ҳаст. централни канализатсия, об ва барқ. ҳама вақта хона дар тарафи дуюм Советский ҷойгир аст. ориентир чӣ хеле гуфтем медколлеҷи Дӯстӣ плюс 3 кондитсионер ва кухни гарнитур дорад ки ин чизҳо меистанд дӯстони азиз. нархаш бошад $120000, боз арзон ҳам мешавад барои харидорҳои аниқ. чӣ хеле мебинед, ҳам шароити хона хуб аст, ҳам таъмирашам хуб мебошад дӯстони азиз. дар даруни шаҳра ҷошам ҷои бениҳоят хуб. дар Навормон боз як хонаи дигар аз шаҳри Кулоб аст, хонаи рақами 15 мебошад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳоти Сангпар, Баҳористон мебошад. Дӯстони азиз, 3 дар хона, ҳамом, ошхона, таххона, болошкат дар дохили хона ҳаст, бо таъмир мебошад. нонхона, ҳезумхона бо таъминоташ, ҳоҷатхона, оғил дорад, гирдаш маҳкам, дарвоза аз ду тарафи хона мебошад. Ду тарафи хона оби нӯшокӣ дорад. дарахтони мевадиҳанда дар 4 сотиқ замин ҳамаш ҷойгир аст. дӯстони азиз, нархаш бошад ҳамагӣ 140 000 сомонӣ. хона дар шаҳри Кӯлоб. рақамҳо барои тамос дар таги нархи хона навистагиай ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар аввал ҷойгир аст. дӯстони азиз, наздикии масҷиди ҷумъахонӣ хотиррасон мекунем, ки дар ин минтақа нархи замин бениҳоят баланд аст. дӯстони азиз, аниқ намедонам, лекин дар ҳақиқат баланд мебошад. 2,6 сотиқ замин дорад, 6 дар хона, 1 ошхона, 2 ҳамом, 1 таххонаи 5/3 дорад. канализатсия ҳаст, об ва барқ ҳаст. коробка мебошад, яъне бе таъмир аст. шкатури берун кардагӣ, монтажи барқ кардагӣ. ягон духонагӣ болои пул бошад, қабул мекунем, мегӯяд соҳибаш. нархи ҳавлӣ бошад 900 000 сомонӣ мешудагиш, мегӯяд соҳибаш. агар ремонт кардагиша гӯянд, ремонт карда метиюм, мегӯяд соҳибаш. маршруткаи 16 каничкаш ҳамиҷадай, каничкаи маршруткаи 17 ва 15 наздикай. мактабам ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ватсап дорам. дӯстони азиз, чертёжи хона, яъне нақшаи хонаам ҳаст. ба ҳазур метавонед нақшаша дида як ҳамон худи ҳавле, худи биноя тасаввур кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлолият. ошхона, газхона, кухни алоҳида мебошанд. дӯстони азиз, ду хона, хонаҳои 5/36 ва 7/36 дорад. навеси калон ҳам дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, кӯмрхона ҳамаш ҳаст. нархаш бошад 220 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. чӣ хеле ки гуфтем, ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолият. об ва барқ ҳамавақта мебошанд. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ин соҳиби хона боз як хонаи дигар доранд. дар шаҳри Ваҳдат, дар ҳамин деҳаи Истиқлолият ҷойгир аст. иш 5 дар хона дорад. таххона, 2 ҳамом, ошхона, кухни, тапакхона, ҳоҷатхона, оғил бо беседкаи ҷойи бузо ҳаст. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин мебошад. нархаш аллакай 380 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Тоҷикистон, дӯстони азиз, ватсап имо ҳаст. худи соҳиби хона дар Федератсияи Россия қарор дорад. номерои расискишонам дар рӯи экран ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, ки соҳиби ҳамин ҳавлӣ боз яктаи дигар замин дар Московская област доранд бо нархи бениҳоят арзон ва боз яктаи дигар хона дар шаҳри Ваҳдат доранд, дар деҳаи Куфарниҳон, ки ин дутаи, яъне ҳам замин ва ҳам хонаи дигарро дар шаҳри Ваҳдат дар навори навбатии хонаҳои фурӯшӣ пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба соҳиби хона занг зада муроҷиат кунем. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, времянкаи фурӯшӣ мебошад. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин дорад. 2 дар хона, ошхона, ҳамом дар даруншай, об ва барқ дар наздики шай. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ. хайрдор бошад, боз маслиҳат мекунем. ҷойгир аст дар Куруксой. дӯстони азиз, ноҳияи Данғара. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран дар таги нархи хона навистагиай. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Якум Советскӣ, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар чорумошчонаи бинои советӣ. хонаҳош дарун ба дарун мебошад. дӯстони гиромӣ, хона чӣ хеле ки мебинед, таъмираш таъмири кӯҳна мебошад, лекин ба ҳар ҳол бо ремонт навистагӣ. об барқ ва канализатсия шаҳрӣ мебошад. ҳоҷатош 100%. нархаш 270 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ин рақамҳои риэлтор мебошад. дӯстони азиз, ва рақамҳое ки охирашон 5385, ин рақамҳои ватсап мебошад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтаррӯ парӯи гайда ҷойгир аст. хона дар манзили сеюм қарор дорад. бинои замонавии навастройка аз 7 ошуна иборат аст. хона 62 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, монтаж шкатур кардагӣ, даромадаш худмон часпондагием сифаташ хубай. нархи хона 270 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ду хонага дар сеюм ошуна қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Хатироҳ ҷойгир аст. 4 сотиқ замин дорад ва як дар хона. нархаш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат, занг зада пурсон шавед, нархашро маслиҳат кунед ва рафта хонара дида савдо кунед. дӯстони азиз, аз номи каналмон ҳатман муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Маяковский. аз ҳамин минтақа як бародар мо хоҳиш карда. марҳамат, як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои советӣ. хона соҳибаш мегӯяд ки таъмири нав дорад. ҷойгир аст дар Маяковский назди светофори молочный комбинат. як хонага 4 этаж 30 квадрат. хона таъмири нағз дорад. кришаш бепроблемаҳай намечакад. об бо напори баланд мебарояд. отоплени кор мекунад. хона аз сари роҳи калон 100 метр дарунай. дар назди хона мактабу боғчаи кӯдакона ҳаст. беҳтарин районе. дар ҳақиқат Маяковский ин минтақаи хуб мебошад. дӯстони азиз, нархи хона 240 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар Пахтакор ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. канализатсия алоҳида нав кардагиан мегӯяд соҳибаш. майдончаи кӯдаконаам дорад. доми 43 мебошад. нархи хона 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. иншоаллоҳ бо рӯзигии худованд дар наворҳои навбатии хонаҳои фурӯшии арзон якчанда хонаҳои арзон аз шаҳри Душанбе аз дӯстони азиз ҳавоёнро пешниҳод мекунем ва якчанд маслиҳат бо шумо дорем. барои ҳамин ҳатман наворҳомона тамошо кардан гирем. дӯстони азиз, то боздид барори кор. худо нигаҳбон.